салом алейкум ба ҳама касоне ки моро тамошо доранд. бародаро, дар ин видеои имрӯзаи мо 4 хона равон карданд ки то ки мо ба шумо пешниҳод кунем. 2 дар шаҳри душанбе, 1 дар шаҳри кулуб ва 1 дар ригар. дӯстон, видеоро то охир тамошо кунед то ки маълумота дар бораи ҳамаи хонаҳо гиред. агар реклама дошта бошед, бародарон, мошини, хона ё ки ягон амри техника замин, метавонед ба ватсапи мо 204402592 муроҷиат кунед. дӯстон, дастгирии каналро фаромӯш накунед. ҳатман обуна шавед, лайкҳои худро биҷиқед. дӯстон, бо канали мо бимонед. иншоаллоҳ ки мо видеои навтарин ва хубтарин барои шумо пешниҳод мекунем. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри кулоб: 4 ҳуҷра, ошхона, ҳаммом, 10 сотиқ замин, об, свет ҳама вақт аст. 100 метр пас мактаб, ҷойи хуб, хона ягон мушкилӣ надорад. танҳо медарои зиндагӣ мекунӣ, соҳибаш гуфтааст. нархаш 229 000 сомонӣ. ӯ гуфтааст ки агар харидори конкрет набошад, савдо мекунем, ягон сум арзон мешавад. телефони соҳибаш, бародарон, 943 33 23 дӯстон, агар хонахар бошед ва шумо аз кулоб бошед, метавонед хонаи беҳтарин, пешниҳоди беҳтарин барои шумо метавонед муроҷиат кунед, савдо кунед. дӯстон, ягон сум ҳатман арзон мешавад. хонахар бошед, марҳамат харед. дӯстон, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. дӯстон, лайкҳоро биҷиқед, ҳатман обуна шавед. иншоаллоҳ ки мо ҳама рӯза барои шумо видеои навтарин ва хубтарина барои шумо пешниҳод мекунем. дӯстон, якҷоҳон ташаккур барои диққататон. дӯстон, биё якҷоя тамошо мекунем хонаи диюмша. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри турсунзода: 3 хона, 1 ошхона, 12 сотиқ замин. бародаро, даруни хона ремонт дорад, берунаш надорад, соҳибаш мегӯяд. шахе ки дастурат маълум аст. об, свет ҳама вақт аст, бемушкилӣ. плошади хона 100 квадратный метр. нархша 250 000 сомонӣ. мегӯяд арзон мешавад, агар хонахари аниқ бошад, мегӯяд соҳибаш. телефони соҳибаш 937 05 90 99 937 05 90 99. ин рақамҳои телефони худи соҳиби хона аст. бародаро, кадомед ки хонахар бошед дар ноҳияи шаҳри турсунзода, яъне ки ригар, марҳамат, метавонед занг занед, савдо кунед. ҳатман ягон сум арзон мешавад, агар хонахари аниқ бошед. бародаро, метавонед муроҷиат кунед. хона беҳтарин, фақат берунша як ремонт мекунед, тамом медарои зиндагӣ мекунӣ. бародаро, кадомед ки метавонед харида, марҳамат, ин як пешниҳоди хуб барои шумо. ин боша калидорш аст. бародаро, калидорш ремонт надорад, соҳибаш мегӯяд. хонаи навбатӣ: ҳавлии фурӯшӣ: 2 хона бо коридор, ванна, ҳоҷатхона, 3/7 сотиқ замин, средний ремонт дорад, гуфтааст. дарвоза гирди хона маҳкам, бари масҷид, об, свет доимӣ ҳаст. боз качалка ба чизу чораш, ҷойи хуб, поёни корвон, баъди пост, рӯбарӯи част, сари роҳ. алиш ба духонагах мешавад. агар ягон вариант дошта бошед, варианти алиш, гуфтааст, марҳамат, пешниҳод кунед вариантотуно. бародаро, нархша ба пул 250 000 сомонӣ мегӯяд. агар алиш бошад, мешавад ба ягон духонагах, гуфтааст. ба фикри ман ки даруни шаҳр алиш мекунад ё ки ягон ҷои дигар, шумо метавонед муроҷиат кунед. телефони соҳибаш 711 20 01 01 711 20 01 01. марҳамат, бародаро, кадомед ки хона харед, занг занед, муроҷиат кунед. дастгирии каналро, бародаро, фаромӯш накунед. як бор дига ба шумо ёдрасон мекунам, ҳатман обуна шавед, лайкҳои худро биҷиқед. ватсапи мо барои реклама 204402592 метавонед муроҷиат кунед. дӯстон, барои диққататон якҷоҳон ташаккур. хонаи чорумаш: ҳавлии фурӯшӣ, ноҳияи рӯдакӣ, 1 ошёна, 4 хона, 1 ошёна, 4 хона бо таъмир кухнӣ дорад. дар даруни хона 2 ошёна, 4 хона, вақташ фақат шкатур мекунӣ, гуфтааст. монтаж, тиреза, потолок тайёр аст. плюс ҳаммом таъмир кардагӣ дорад. бародаро, болои хона монолит аст. дар дохили хона ванна плюс дар берун дорад. дар дохили хона кухня плюс дар берун дорад. об, свет доимӣ аст бо сексия ё ки
ягон мошини арзонтар алиш мешавад, болоиш пул мегирам, гуфтааст соҳибаш. Нархаш 330 000 сомонӣ. Метавонед муроҷиат кунед. Рақамҳои телефони соҳибаш 931 51 76 06 931 51 76 06. дӯстон, метавонед занг занед, кадмед ки хонахар бошед. Марҳамат бародаро, муроҷиат кунед. Арзонам гуфтааст мешавад ягон сомон. барои диққататон бародаро якҷон ташаккур, ки барои видеои мо вақт ҷудо карде ва тамошо карде видеои моро. Зинда бошед бародаро.